афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азиз, инак имрӯз ман ба шумоён афсонаи гунҷишкакро мехонам. буд набуд як пиразан буд. пиразани бекасу бенаво буд. вай аз пагоҳ то бегоҳ чарх ришта калоба карда мефурӯхту бо ҳамин роҳ зиндагӣ мекард. зиндагиаш бад набуд. як рӯз пахтааш тамом шуд. пиразан пуле надошт ки пахта бихарад. шишту бо ҳоли худ зор гирья кард. оби дидааш селу дарьё шуд. осиёбҳо гардон шуданд. одамон ҳайрон шуданд. нохост дар пеши ҳавлиаш як пахтазори сафеди шукуфтагӣ пайдо шуд. ҳамин вақт як акка омада ба сари девори ҳавлии пиразан шишта гуфт: шақ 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 шақ. биби, маро ба пахтазорат посбон намегирӣ? ба ҳаққи посбоният чӣ мегирӣ? пурсид зан. шақ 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 гуфт акка. нисфи ҳосили пахтазорро бидиҳӣ, бас аст. бирав, гуфт пиразан, дар кор нестӣ. якка рафту зоғ омада гуфт: қар қар қар. биби, маро ба пахтазорат посбонӣ намегирӣ? ба ҳаққи посбоният чӣ мегирӣ? пурсид пиразан. қар қар қар, гуфт зоғ. нисфи ҳосили пахтазоратро бидиҳӣ, бас аст. бирав, гуфт пиразан, дар кор нестӣ. зоғ парида рафту як гунҷишкак парида омад. гунҷишкак чуқ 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 гуфта инҷо шишт. чуқ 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 гуфта онҷо шишт. пиразан пурсид: чӣ чуқ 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 мекунӣ? чӣ мехоҳӣ? биби, маро ба пахтазорат посбон намегирӣ? ба ҳаққи посбоният чӣ мегирӣ? пурсид пиразан. чуқ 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 гуфт гунҷишкак. ба ман камакак пахта деҳ, курта карда бипӯшам. пиразан камакак пахта дод. гунҷишкак пахтаро бо нулакаш гирифту пеши ресанда бурда гуфт: пахтаро гиру рес карда деҳ. рес накунӣ, хонатро вайрон мекунам, бачаатро гирён мекунам, рӯи ҳавлиатро оғилу каҳдон мекунам. ресанда чархашро ба пешаш монд. пахтаро гирифта ресиду як калобача ресмон карда ба вай дод. гунҷишкак ресмонро гирифта пеши бофанда бурду гуфт: чуқ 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 чуқ. инро гиру боф карда деҳ. боф накунӣ, хонаатро вайрон мекунам, бачата гирён мекунам, рӯи ҳавлита оғилу каҳдон мекунам. бофанда ресмонро гирифта як порча карбос бофта дод. гунҷишкак карбосро гирифта ба пеши буранда бурду гуфт: чуқ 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 чуқ. бурбур карда деҳ. бурбур накунӣ, хоната вайрон мекунам, бачата гирён мекунам, рӯи ҳавлита оғилу каҳдон мекунам. дӯзанда куртаи зебо дӯхта ба вай дод. гунҷишкак куртаро пӯшида ба пеши пиразан омаду гуфт: чуқ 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 чуқ. ана акнун пахтазоратро посбонӣ мекунам. майлаш, ист, посбонӣ кун,
гуфт пиразан. Гундишкак рызи дароз чук-чук-чук мегуфт инҷо мешишт, чук-чук-чук-чук мегуфт онҷо мешишт. Пахтазорро посбонӣ мекард. Як рӯз гузари подшоҳ ба инҷо афтод. Подшоҳ дид, ки пахтазор сабз-сафед шукуфтааст. Вай аспашро нигоҳ дошта ба навкаронаш гуфт: инҷо замини ман аст. ин пахтазор аз куҷо пайдо шуд? дароед ҳамашро чида гиред, якто ҳам намонад. Гундишкак дид, ки навкарон ба пахтазор даромада чида истоданд. Чук-чук-чук-чук-чук, чук-чук-чук-чук-чук. Бечора кампир, пахтазорат шуд ҷазир. Бечора кампир, пахтазорат шуд ҷазир. гуфта пиразанро ҷеғ зад. подшоҳ фармон дод, ки гунҷишкакро дастгир кунанд. навкарон пахтачиниро монданду гунҷишкакро дастгир карданд. ӯро пар канед, амр кард подшоҳ. навкаронаш гунҷишкакро пар карданд. Пардор будам, парканда шудам. Пардор будам, парканда шудам, гуфт гунҷишкак. бирён кунед, боз амр дод подшоҳ. навкарон гунҷишкакро бирён карданд. хом будам, пухта шудам. хом будам, пухта шудам, гуфт гунҷишкак. биёред бихӯрам, гуфт подшоҳ. навкаронаш гунҷишкакро оварданд. подшоҳ ӯро хӯрд. берун будам, дарун шудам. берун будам, дарун шудам, гуфт гунҷишкак аз даруни подшоҳ ва сурудашро такрор хонд. чук-чук-чук, бечора кампир, пахтазорат шуд ҷазир. чук-чук-чук-чук-чук, бечора кампир, пахтазорат шуд ҷазир. подшоҳ тоқат карда натавониста ба навкаронаш амр кард. ман гунҷишкакро қай мекунам, ӯро бо шамшер занед, пора-пора шавад. подшоҳ гунҷишкакро қай кард. сари гунҷишкак намоён шуда буд, ки навкаронаш саросемавор шамшер заданд. шамшер ба гунҷишкак нарасида бинии подшоҳро бурид. дарҳол намадпораеро сӯхтанд, ба ҷароҳати подшоҳ пахш карданд. гунҷишкак парида рафту ба ҳама ҷо чук-чук-чук-чук, бечора кампир, пахтазорат шуд ҷазир. подшоҳи ҷиния бин, бурида биния бин, гуфта мегашт. подшоҳ шарманда шуда гурехта рафт ва ҳеҷ гоҳ ба мамлакаташ наомад. одамон мегуфтанд, ки подшоҳ пахтаҳои пиразанро гирифтанӣ шудаасту, лекин ба як гунҷишкак зӯраш нарасид. бачаҳои азиз, дар ин ҷо афсонаи мо ба поён мерасад. хайр то вохӯрии оянда. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.